усмон давлатзода мудири кулли хоҷагии манзилию коммуналӣ дарриоят нашудани низоми пардохтҳои ғайринақдӣ дар баъзе шуъбаҳои ин корхона сокинонро айбдор кард. ин дар ҳолест ки ҳукумат гуфтааст ҳамаи пардохтҳо бояд ғайринақдӣ сурат бигиранд то ҳолатҳои коррупсионӣ пеш наоянд. аҳолӣ асосан дар деҳот аҳолӣ мо бисёртар аст, ҳамоно бо ҳамун кортҳои пардохтӣ аксарият таъмин нестанд. агар мо асосан корхонаи мо гузаштагӣ ба ҳамин яъне ки таъмин кардагӣ мо хеле ки маълумот мо пешниҳод карда будем дар тамоми корхонаи мо худи ҳамун посттерминалҳо ба қадри имкон таъмин кардагӣ чӣ аз ҳисоби бо ёрдами ҳамон бонкҳо ёки бо ҳисоби худи корхона ва ҳисоби корхонаи марказӣ. сокинон мегӯянд инҷо гуноҳи онҳо нест ва ниҳодҳои давлатӣ мебоист ҳамаи шароитро барои гузаштан ба шеваи ғайринақдии пардохт пешакӣ омода мекарданд. набуди шароит мушкилоти зиёд оварда низоми пешинаро дар чашми мардум беҳтар ҷилва медиҳад. интар шид ба мардум бояд ки ҳамун ҷамъ мекардан мегирифтан ҳамун пештароб тахоб ба банк мекӯед харта мекӯед надора яхелиш дора ина хеле мушкил мешавад ба мардум. ҳолҳои осонаш бисёр бо карта платит кардан. масалан хона мешинӣ платит мекунӣ, май рӯзҳои хунук ба намебурӯи ҳеҷ куҷо платит мекунӣ. осон ба ҳамин ваяш одамо пурра сарфам намераванд. бисёриашон карта надоранд, мисол барои карта боз очереди бисёр дар кор. пардохт аз тариқи посттерминалҳо кори муштариёнро чандон осон намекунад, зеро муштарӣ маҷбур аст ба бонк ё посттерминал рафта ҳаққи хадамоти коммуналиро супорад. ин ҳолат барои солмандони дастанҳо сахтиҳои шадиде овардааст. онҳо ҳамчунон барои пардохтҳо пушти дари амонатбонк мераванд. ба қавли онҳо мақомотро зарур буд нахуст барои қишрҳои мухталифи ҷомеа маъракаҳои омӯзишӣ доир мекарданд. ин дар ҳолест ки намояндагони корхонаҳои давлатӣ низ бо пули нақд ҷамъ овардани маблағҳоро бартарӣ медиҳанд ва низ ишора ба ноомода будани шароит мекунанд. ҳукумати тоҷикистон моҳи августи соли гузашта эълом кард ки ҳамаи пардохтҳои давлатӣ дар кишвар бояд ба шеваи ғайринақдӣ иҷро шаванд, вале сокинон мегӯянд шароити зарурӣ барои ин фароҳам оварда нашудааст.